аз ҷузъиёти ҷинояте маълумот хоҳем дод, ки гумонбари он 27 соли умраш дар маҳбасхона гузаштааст. шаҳрванд Алибой Муминов солҳои гуногун 4 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои одамкушӣ, таҳдиди куштан ва авбошӣ, ки ҳамагӣ бо истифода аз корд анҷом дода шуданд, суд шуда бошад ҳам, ин навбат низ бар қасдона Акбар Розиқови 34-соларо бо корд зада ба саломатиаш зарар расонид. мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси талаботи моддаи 111 кодекси ҷиноятӣ нисбати нафари парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд, ки 27 соли умрашро дар маҳбасхона гузаронида то ҳанӯз аз димоғаш бӯи маҳбасхона нарафтааст. шаҳрванд Муминов Алибой Тухтабоевич соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки қаблан 4 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои одамкушӣ, таҳдиди куштан ва авбошӣ, ки ҳамагӣ бо истифода аз корд анҷом дода шуданд, суд шуда бошад ҳам, ин навбат низ одати бадро такрор кард. санаи 14 ноябр Алибой Муминов тахминан соатҳои 18 дар ҳолати мастӣ ба манзили шаҳрванд Розиқов Акбар Розиқович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамоати деҳоти хистеварз ҳозир шуда муноқиша намудааст. шумо кадом корд қати задед? чанд маротиба задед? шумо чанд бор суд шудагӣ? пас аз баҳси начандон тӯлонӣ корди кисагиро ба сифати предмети таъсиррасонанда истифода намуда ба узвҳои бадани Акбар Розиқов зада ҷароҳат расонидан ҳаракатҳои ҷиноятиест, ки гумонбаршуда Муминов анҷом дод. ташхиси суди тиббӣ ҷароҳати бардоштаи Розиқовро зарари миёна ба саломатӣ хулоса додааст, ки асос барои оғози парвандаи ҷиноятӣ гардид. қапидагӣ медонам дасте бурид, дастам чи алох бурда патофт, леки майда полный ғалтид. نفهمیدم گرم میشه خیلی چپ داده روحم بزد تگوی قلتقم بزد. мавриди зикр аст, ки гурӯҳи фаврии тафтишотӣ аз гумонбаршуда Алибой Муминов 2 адад кордро мусодира кардааст, ки ҳангоми сар задани муноқиша бо худ дошт ва яке аз онҳо дар ҷинояти мазкур истифода шудааст.